раҳбарони кумитаи забон ва истилоҳоти тоҷикистон тағйири дигарбораи имлои забони тоҷикиро амри зарурие номиданд, ки ба гуфтаи онҳо ҳадафаш бартараф кардани хатоҳои ислоҳоти гузашта будааст, вале онҳо ҷузъиёти бештар наоварданд. имлои бисёр хуб ва имлои бисёр чоп шавад дар рӯзномаҳо шумо мебинед, ҳеҷ гуна сару садо ва ҳеҷ гуна мушкилотро пеш намеорад. ҳоло масалан мегӯем ки сару садоҳоро пеш овард. Кадом сару садоҳо? Кадом мушкилот? Як мушкилоташа гӯед. ҳеҷ гуна мушкилотеро имлои нави мо пеш намеорад. ин дар ҳолест ки аз ҳоло дар шабакаҳои иҷтимоӣ танқиду нигарониҳо аз тағйири нави имло садо медиҳанд. бархи бар ин аст ки зуд иваз кардани имло ва дар як меъёри муайян нигоҳ надоштани он боиси сардаргумӣ ва хатоҳои бештар шудааст. имлоро ҳар 10 сол як бор ислоҳ кардан на танҳо кори дуруст нест, балки кори беҳудаест. имлоро дар 50 сол як бор агар ислоҳ кунанд, он ҳам кори дуруст нест. бибинед масалан имлои забони фаронса чанд сад сол боз ҳамин як нависишро дорад. یا имлои забони инглисиро касе ислоҳ намекунад. имлои забони русиро низ касе ислоҳ намекунад. чуноне ки дар 50 сол пеш тобис шуда, tasbit шудааст, дигар онро касе ислоҳ намекунад. ба қавли ҷайҳунӣ, барои босифат ва тез омӯхтани имлои нави забон бояд омӯзиши онро аз кӯдакистон сар кунанд ва меъёр бетағйир монад. аммо бархе дигар аз пажӯҳишгарон тағйири имлоро қобили қабул ва зарур медонанд. як кори хос, кори хубе карда шуд. ин қобили қайд аст. масалан чӣ? ӯй дароз дар ҷои худаш ҳамеша буд, боқӣ мемонад. ин баҳс надорад. ӯй кӯтоҳ ҳам дар ҷои худаш. дар ин миён дар баъзе як камбудии ҷиддие ки дар калимаҳои арабӣ бештар ба кадом далелҳои номаълум ҳамин ӯро ворид карда буданд, дар ин қароре ки соли 11 баромад, дар ҳамун калимаҳо, танҳо дар он калимаҳо ӯро аз байн бурданд. дар ин тағйироти охирин ин чиз ба ҳамон ҳоли пешинаш мондааст. дар ин тағйироте ки охир ҳаст, баъзе масъалаҳои дигаре ҳаст ки бештар ба аломатҳои китобат дахл доранд ки дар қарори пешин набуд. дар баробари чандин тағйир дар қонуни нави имло аз ҷумла ҳарфҳои алифбо ба шеваи тоҷикӣ номгузорӣ шуд. масалан ҳарфи ме бар асоси алифбои русӣ м ном бурда мешуд, акнун ме гуфта мешавад, ё ин ки ҳарфи л минбаъд л ном дорад. дар қоидаҳои нав ба ҷои ӯи дароз танҳо ӯ ва и дароз танҳо и омадааст. кумитаи забон ва истилоҳот ҳамаи тағйиру иловаҳоро дар як дастурамал ба вазорати маориф ва илм барои ҷорӣ намудани он дар китобҳои дарсӣ ба иттифоқи нависандагон ва ба идораи нашрияву расонаҳо пешниҳод хоҳад кард.